Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардестен, шуморам хушомадед дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани торти причудара бо ритсепти навм пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. Неки духтаро беҳтаринаи резонак омадаге. Маҳсулоташ бошад 400 грамм шедрая лета, 700 грамм орд дар корай, 1 пиёла об дар корай, 18 грамм разрыхлитель дар кораю, 2 қутии варёнка, 200 грамм зукушони молоко дар корай духтаро. Аввал дар коса шедрая летара 200 грамми мебуруму меандозум. Баъд ҳами шедрая летаи шумо ҳами сливични масла чизе ки ҳами истифода мебарен духтаро дар температураи хона боша нағзтар айда мақсад ҳам причудатон чӣ қадар резонак мебиёд, хушрӯ мебиёд, намешикана. Ин ҳами нозукиёша аҳамиятиен духтаро. Иҷаба духтаро чормағз аёдум бурумада яке дидумша, баъд хай гирифтум дар тарелка рехтуму як парада мондум. И боша реза мекунем бар рӯи ҳами болои причудамон дар корайда. Инам хед дар коса мегирем меандозем шедрая летая ба вилкакати майда кардагиум. Бинед дар температураи хона монед чӣ қадar мулоима ки хушрӯ мебиёяд. Хай агар сахт боша ай морозилника ай холодильник гирифтагӣ бошен метавонед ки ай тёрка гузаронен истифода барен, не ки вақте ки ях кардагӣ боша камтар истад ним соат иста вақте ки ай тёрка мегузаронен ки ҳамон вақт худаш об борӣ пайдо мекунад, ҳамон обош нест шавад да духтаро. Ин ҳами хай ванилина ай болои шедрая лета меандозем, ордам меандозему ранги умочак ба якҷояшон мекунем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карден, комментариҳои беҳтарин менависен, дар видеои ман лайк мемонен. Ай ҳамаи шумо миннатдорум апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматонро дӯст медорум. Ҳаматон бовар кунед барои ман азизен. Ҳар як комментарие ки шумо менависен барои ман қадр дорад. Ҳаматонро дӯст медорум. Ман хушҳолам ки ин қадар дӯстони меҳрубон дар канали ман подписатсия кардагианд. Ҳамин влоги самбусаро буровардум. Просмотрош 21 000 та шидай. Ки ҳозир бовар кунед дар YouTube просмотр қа неста. Неки ман хушҳолам ки ин қадар подписчикҳо маро дастгирӣ кардан, ин қадар суханҳои хуб навистану просмотрҳои видеом нағз шудак. Инам хеле видеое ки мебурорум просмотрош нағз шавад. Агар бо ма дар як мотиватсия мешавад ки тез влогҳои нав барои шумо пешкаш кунам дӯстони азизи ман. Ин аҷада чӣ хеле ки диден умучак бори тайёр кардуму ай болош 1 пиёла оба андохтум, разрыхлитель рехтуму инам хе хушрӯ карда шӯридум. Хай ман духтаро бовар кунед рецепти причуда бисёри бадай хай ман бисёртар бо заказ мегирам, бо хай бисёртар мепазум. Сметана катиам истифода бурдагиум бисёр пухтагиум, шир катиам истифода бурдум бисёр пухтагиум. Не ки духтаро ҳами рецепти ки об кати кардагиум инами рецепт беҳтарини баъд омадаги. Инам хе дар дастон ку меқапен кунем хе меҷиқен об меша бовар мекунед чӣ қадар резонак мебиёяд. Инами об кати кунен беҳтарин рецепт дай духтаро. Чӣ хеле ки дар ҳама влогҳо апаҷону хоҳарҷонои ман гап мезанам ки байни ману шумода ягон секрет нестае. Чизе ки мақсад ман мепазум ҳамон нағз мебурояд, ман барои шумо ҳамона тавсия метиҳум да. Барои ҳамо канали мана хай дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, кадомитон ки бе подписат тамошо мекунед. Барои чӣ ки ман пухтупазҳои беҳтарина барои шумо пешкаш мекунам ки шумо ёд гирем, барои ман раҳмат гӯем. Он маҳсулотое ки шумо мехаред мақсад исриф нашавад да. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додестам. И апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин корай, кор осонай. Аз звонтон намеғалтен, хариди ҳармоҳа надорад. Дар як сол як маротиба харид мекунен. Дар як рӯз боша 30 дақиқаи худро тариқи онлайн сарф мекунед, яъне WhatsApp. Группаи занҳо ҳастай, медуроен гап мезанем. Дар ин ширкат боша беҳтарин маҳсулотҳо ҳастай. Беҳтарин корай духтаро. Инами мо мерем харид мекунем ай мағозаҳо, фақат мақсад продуктаи ҳамин маҳсулотҳои хонамона мегирем мебием. Дар ин ширкат боша ҳам харид мекунен, ҳам кабинетона фаъол мекунен, ҳам ба ойликҳои баланд мебурен духтаро. Иҷода боша маҳсулотҳои оригинал ҳастай. Барои мӯи сар, барои зебогитон, барои ҳар гуна бемориҳо. Баъд ҳами хемахемуш бовар кунед барои ҳамаи касал фоида дорад. Аввалаш худою бисёри духтаракое ки шиносоман гирифта хӯрда ҳомиладор шудагианд духтаро. Касалиҳои жулудка будагианд, соз шудагианд духтаро. Ин ҳами маҳсулотҳо беҳтарин маҳсулотҳое. Кадомитон кор карданӣ хоҳен, ба рақамҳои рӯи экран ба даба апаҷонмон нависен. Спонсори беҳтаринанд. Инам хе шуморо ба ойликҳои баланд мебуроранд. Баъд ойликҳошон бошад дар як моҳ 6 маротиба степан маҳкам мекунену ойлик мегирен. Ойлики шумо бошад аз 100 000 сар мешавад духтаро. И апаҷонмон бошад спонсори беҳтаринанд. Мегӯянд то ойлик буромаданшонам ман ҳама тарафа ёрдам метиҳум. Баъд духтаро кадоме ки ай ҳамин ширкат бор заказ кардания падаркаҳои беҳтарин мондагиае. Агар
духтаро хоҳен регистратсия шавен, хоҳен бор заказ кунен. Ин ами номерои апаҷонда дар рӯи экран мондагиён. Кадамитон регистратсия шиданӣ ҳастен? Ай номи канали ман, ай номи Бону гап занен. Иншааллоҳ бо барои шумо ёрдами бисёр мерасонад. Духтаро марҳамат кор кунен. Каме ҳам боша ба шавҳаротон ёрӣ расонею зиндагии хитона рангин кунем. Марҳамат. Иҷада боша тестаи причудара шуридум. 20 минут мемонем дам мегира. Ай 20 минут зиёд намонед духтаро. Баъд дар ақиби листон инам хе орда мерезену хушрӯ када тунук мекунед. Шо духтаро сахти баъд вазнтона дар болои ҳамин хамирон намоненда. Дар влогҳои пештарам бисёри баъд савол додагиянд ки апаҷон мо вақте ки ҳамин тестаи причудара тунук мекунем дар лист, ба вақти пухта мешава майда мешава ё ки мешикана. Чӣ қадари бад вай резонаки бадай мешикана. Хоҳарҷону апаҷону ай ҳамин причудаи ман мекардаги ҳама тестош ҳам хел резонак мебиёда. Чӣ қадар хушрӯ мебиёд. Не ки намешикана бовар кунед. Агар ягонта дар байни чандаш ягонташ хай вақти мақсади ин дар лист крем кардан нашиканад, агар намешиканад духтаро. Бинен инҷа чанд донае ки кардам 5 дона кардагиём. Нишон додагием ҳам тунуккунӣ шавӣ, ҳам мақсад вақти крем карданашу баъди пухта шуданаш. Ба хоҳарҷону инам иҷа ман ягон ҷода камера киштагӣ нестум. Бинен инам хе хушрӯ када тунук мекунам. Чени листай баъди пухта шуданам ҳам хе чени лист мемона. Ман намедонам ҳамин граммои ма кати хаям чӣ хеле ки мекунам ҳамун рецепт кати кунен. Иншааллоҳ хушрӯ мебиёд. Мегум ку ягон чизи ман ай шумо паноҳӣ нестай. Чизе ки мемонам хушрӯ ба дили пур гирен пазен. Инам хе духтаро 5 қабата пухта гирифтум. Ина бинен на майда шудагия, на шикастагия, ҳамаш хушрӯ биромадагия. Ай сабабе ки хай вақте ки видео бисёртар меша памяти телефону мақсад камтар мондагӣ ки ҳастай. Бисёри бад кишед ба намешавада монтаж карданда ба бисёр ғам метия. Бари ми тез тезак гузарондагим бисёри ҷоҳоша хай нишон додагим не ки хушрӯ омадагиян. Инам хе чормағза мегирем майда мекунем барои рушд. Баъди чормағза майда кардан крем тайёр кардагим. 2 қуттӣ варёнкаи 200 грамм згушони молоко саршавӣ наворумда гап зада будум ку духтаро анамо. Инам хе мегирем қуттии варёнкора дар коса холӣ мекунем. Ай болош згушони молокора меандозему. Венчикати якҷоя мекунем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, вақте ки шумо крема тайёр мекунед, миксеркати агар лад занед, кремтон суст мебиёд. Ба ҳамин хотир ина ман барои шумо секрети навша пешкаш мекунам ки вақте ки шумо крем тайёр мекунед, венчикати кремтона тайёр кунед. Миксеркати тайёр накунед. Ина бинед чӣ хел венчикати тайёр кардум. Крем ғафси хушрӯ мебиёд. Ҳам причудатон хушрӯ мебиёд. Кремош айлаву даҳанаш мақсад намерезада. ғафсак ки бошад хушрӯ мебиёд. вақте ки згушони ҳамин қади варёнка заден тунук боша ку ба ғам метияда. вақти ҳамин крем кардан ай гирдои паднос мереза. Ба ҳамин хотир анами венчикати такрор кунед. Чӣ хеле ки мақсад ман такрор кардум. ҳам хе шумо крема тайёр кунед духтаро. Баъди крема тайёр кардан як қабат мемонем, крема мемолем хушрӯ карда. Дуюм қабатшам мемонем, ҳам хе крема мемолем. ҳамин 5 қабата ҳар 5-та крема хушрӯ карда ғафсакак мемолему. Баъд ҳама болош ҳамун чормағзи реза кардагия дар болош хушрӯ карда ҳама ҷоякошда мепӯшем. Не ки духтаро бетариф беҳтарин причуда шудагия. Ҳамин рецепт кати кунен иншааллоҳ пушаймон намешавед. Бо мада раҳмат мегӯем. Ина вақти мондандам бинен қабатҳои причудам ай ҷош намеҷума, намешиканада. Мада раҳмат мегӯем гуфтум якта комментария навистагиш дар ёдум омад. ҳамин влоги самбусада ҳамин қадар гапҳои нағз дар байниш якта пайдо шуда навистае ки бисёр таъриф кардӣ, чӣ хелеам хеле гап навистагӣ буда. Охир апаҷон меши, хоҳарҷон меши, ба таърифа ҳастам. Шукронаи худо ай ҳусну ҷамоламу ай пухтупазам. Барои ҳамин духтаракое ки хеле комментарияро менависен, ҳамин медорем влогҳои мардумда менависен, хубуш ки худотона қапен камтар. Кӯшиш кунен ки заҳртона дар ягон кас начаконен. Ин дунё ду рӯза чӣ дар кораи бадӣ кардан. На матя мешиносум, на тумана. Барои ҳамин кӯшиш кунед ки ҳамун бадие ки дар дилтон доред ки дар худтон насиб кунада. Иҷада ман навор кардиста будум, причуда пухтаиста будум. Ай мо ду кӯча поёнда туй рафтаистай. Яке нигоҳ мекунам ҳози монтаж кунида овози ҳамун туям омадай хай. Худоҷон ҳамаро ба туи марака расона. Ай хурсандития худоҷон. Ин ҳама хе ҳама қабатҳоя хай крем мекунему. Болошта боша чормағза мерезем ба. Иҷада хай яку да я пара вақте ки навор карданда сметанаю шедрелета мондагӣ буд. Вай пахлава кардагиём да телефонум навор бисёри бадаю. Вақт нест ки бирорум дӯстони азизам насиб хай кам-кам мебирорум. Рекламаҳом бовар кунед бисёри бадай. Ба хотири ки корум бисёртара наметавонам хай монтаж карда бироварда. Барои ҳамин хай кӯшиш мекунам ки бирорум. Иҷа боша причудаи ман кардагӣ тайёр шуд. Ина бинед духтаро чӣ хел хушрӯ омадагия. Резонаки хушрӯ омадагия. ҳамҷа боша навора ба анҷом мерасонам. То навори оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад.